Assalamualaikum подписчикои азиз, ҳама каса хубен назен. Навори рӯзаи мост анами намуд курпачои пахтадор ва бепахта. Бозори Корвон дуюм дарвоза. Духтарако дуюм дарвоза качи медарем. Анҷа дуюм дарвоза нигоҳ ки медарем. Тарафи дасти чап срочно мегардем. Магазини 13 доставка низ дора. Доставка низ доранд духтаро нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ курпачои. Ё чандиян? Gafini original kompleks 2500 so'm sarmeshava. Hamma namon arxacha savishifkoy Korolevskiy asa Mobanglo asa va ino hamma namon pazakas metraj jadro asa aksiya rafta. Доставка дорен ҳам ба шаҳрҳои Россия ҳам дохили Тоҷикистон. Ё чандиян? Ине Kompleks любой sevnim 4000 mefrocham, neki 3200 aksiya rafta. Masalan духтарако аксияи калон дар курпачои шитоб кунед. Байни намуд фасонои нусхаи атлас меган баъзиҳо. Иёрам беҳад хушрӯ ай расветка дорен а? paxta ba paxta hamma namon 60 hamma цветош. Заказ мегиранд духтарако 4 метра бисёр одамо даже 5 метра 2 метра ҳар хел меган. Заказ қабул мекунам. Биё ёшам нишон тем иёрам нархушам бигем. Ине прайсои тарошам бигем. Ё чанде? İ kompleks 3200. İ kompleks İran şifka. Аглой коса калонаш чи? Bunun agloi kosa ugloi, ine ugloi. Hamma namon. Ана ё чанде и қатор бирӯза сер 2800 so'm da любой махсоб. 2800 сомон духтаро боварӣ дорам. А ягон ҷода 2800 сомон курпача намеёвен. Лекин дар инҷа ҳастай. Успет кунем биёен. 2000. Ай чанд сомон пахтадортон сар мешава? 1000 сар мешава. Ай 1000 то 1500 то 2500 дорад. Духтаро иҷа болиштошон мондаган аделни. Ҳозир намедароим ба дарон бе пахтора нишон метием. Нигоҳ кунед чӣ хел фасон. Нигоҳ кунед духтарако ман як чиз ҳозир шумо мефаҳмонам. Ҳамин да ҳама ҷо 250 сомонаи метраш. Дар иҷа ҳозир аксия қати 110 гуфте? 110 so'm. Нигоҳ кунед духтаро, и хеле аксия мегум дар ягон ҷо нест. И қимати курпачай 250 сомон дага 1 метр ҳозир 110 сомон 4 та расветка дора. Баъд ина гулдоракошам духтаро ҳам хушрӯай аҷоибот фасон. Ай иҷа то иҷа ё расветкошона. Ё чандян? Вишивко Королевский да любой 180 so'm 60 so'm aksiya 80 so'm. 1 метр 80 сомон. Фарз кардем 4 курпача 4 болиш гирифтан чанд сомон меша комплекти духтаги тайёраш? Тайёраш 1100 so'm сар меша, то 1800 so'm вобаста аз сар мағзиш меша. Aksiya kalon рафтеста. Камилона турецкий атласи аса ин наскаки дар ягон ҷонес атласни бори новинка. Ва духтаро ира бинен чӣ хел хушрӯвак аҷоибот. Гуфтаи додарам ки ман ҳам якум бор дидам ҳар рӯз дар корвонам и хеле атлас нусхаи фасон надидам. Апои хуҷандим успет кунед ира бинен курпачара фасониша аҷоибот. И метрш чанд сомонай додарҷон? 160 so'm. 1 метрш 160 сомонай духтаро ба пахта ҳам заказ мегиран пахта када метиҳан. Заказ мегиран духта метиҳан бе пахта хоҳем бе пахта равон мекунанд. Чуноне ки гуфтем доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон низ доранд духтарако. И моделора бинен фасониша ҳама намуди нарх наво ҳаста. Ай чанд сомон то чанд сомон гуфтем? Ай 30 so'm то 300 so'm аста. Беш аз 300 намуд вибр аста. Ҳама намуд виброш ҳам барои аруси ҳам барои хайтаки хона. Ҳама намуд вибро. Патисети парда қолин ҳама чӣ меёвена дизайна? Бахмалиё бархто ҳама чизошон. Ё чӣ нақа фасонаи блесо дестай? Бахмалиё турки. Духтарако ина турецки бахмалиёи турки бидед дириш хеле блеск мети ҳам фасонак ба хелам курпа медизонанд. Хай касе хоҳиш дошта боша курпача. Ина курпабориё беҳад бисёр хай читошон бо бисёре даиҷа духтарако ҳозир мағозаи фурӯшонай бо ё склад доранд духтарако борошон дигар тараф да задагиай. Шумо WhatsApp да нависен адели ҳам шумо да сурата қатора равон мекунед вибр мекунед. Магазини 13 духтарако дуюм дарвоза дуюм блок мешам хем медорен тараф дастчам нишон додам дар навор аввалшда. Чхеле ин эрабне қолиниё духтаро қахшура. Не қолини чанд сом метраш? Қолини эронский. И метрш 110 so'm не ки эрони чане 60 30 шам ҳаст. Ина духтарако эранский бидай бо инҷада сифати арзонтараш хулоса. Балхо ҳам чанд намуд модело дора. Ё чандян? Хамилоно 30 so'm нимина 30 so'm метриё. Бовар кунед беҳад духтаро арзон. Ина курпаворӣ тоест. Курпавориро бинен чӣ хел хушрӯан аҷоибот хамилён чанд намуд расветгоҳош ҳастай. Ман рақамҳои савдогарам мондам дар рӯи экран духтаро. Чизеро ки ман хушрӯ нафаҳмондам хушрӯ ё ки нафаҳмиден WhatsApp-и савдогар да нависен ҳама маълумотои бештара ай савдогар худаш мегирем. Бори як дастаи духтаро боршон мақсад ҳам обтой доранд ҳам дона успет кунем биёен ай наздик дида харидорӣ кунем ё ки заказ кунем ба тамоми шаҳрҳои Россия доставка чуноне ки гуфтем доранд. Тоҷикистон доставка доранд. Аксияи калонай
аксияи новогодний шито бендахтарако и хеле аксия дар ягон ҷо боварӣ дорам набуд ва намешавад нест даже дидем виброшон чихе калонай лулаболиштошон дахтарако вай мешавад вақти курпача заказ мекунем шумо 4 курпача 4 болишто метавонед лулаболишторо отдельно заказ кунем духтаро курпача мехариден лулаболишто туфа будай дидем ман фикр кардам ки ҳозир бу барои мо мефурӯшанд не 4 курпача 4 болишто мехарен 2 лулаболиш туфа мегирем айноми канали мо гап занем боз критика карда метиҳанд духтаро боқи сарбаланду хонаобод бошем